салом бинандагони азиз, имрӯз барномаи мо бахшида мешавад ба солҳои 2020-2040, яъне 20 солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ. Ман Зулола Акрамзода имрӯз ба шумо як каме маълумот дар бораи рустаниҳои шифобахш медиҳам. Бисёр рустаниҳоро дар тиб ва байторӣ истифода мебаранд. Онҳоро рустаниҳои шифобахш ё ин ки дорӯӣ меноманд. Одамон 20 000 сол муқаддам вақте ки дар ғорҳо мезистанд, бисёр намуди растаниҳои шифобахшро истеъмол мекарданд ва онҳоро аз гиёҳҳои заҳрнок фарқ мекарданд. Олимони тоҷик дар асрҳои миёна бузургтарин хосиятҳои давоии гиёҳҳои шифобахшро навиштаанд, ки то ҳоло аз он китобҳо дар тамоми ҷаҳон истифода мебаранд. хуб, бинандагони азиз, шумо медонед ки дар Тоҷикистон кадом намуди растаниҳои шифобахш мерӯянд? Бале, аслан дар дунё 12 000 намуди растаниҳои шифобахш ва дар Тоҷикистон танҳо 220 намуди онҳо мерӯянд. Чунончи адрасмон, ҳазориспанд, зира, тархун, тахаҷ ва ғайраҳо мебошанд. Мо рустаниҳои шифобахшро танҳо бо тавсияи духтур истеъмол карда метавонем. То ҳоло ба фикри шумо расидааст ки рустанӣ аз кадом узвҳо иборат аст? Ҳозир ман ба шумо як каме маълумот дар бораи ин медиҳам. Рустанӣ аз навда, реша, поя, гул ва мева иборат аст. Реша, ки дар зери хок ҷойгир аст, асоси рустаниро ташкил медиҳад ва аз қабати обу хок моддаҳои ғизоиро ҷабида мегирад. ба воситаи поя об ба шох, навдаҳо ва баргҳо тақсим мешавад. Барг барои нафаскашӣ ва бухори об низ муҳим аст. Гул узви афзоиши растанӣ аст ва аз он мева ва тухм ташкил меёбанд. Рустании қадимтарин кадом аст? Планошаклҳо. Миллионҳо сол қабл ин рустаниҳо анбӯҳи набототи касногузар буданд. Рустании қадимтаринро мони санавбар гуфта метавонем. Онҳо то 4900 сол умр мебинанд ва аз 1.5 то 50 метр қад мекашанд. Дар Тоҷикистон санавбари худрӯй нест, аммо намуди гуногуни онҳоро парвариш мекунанд. то ҳол шумо фикр кардед ки чаро рустаниҳо рӯ ба ҷониби рӯшноӣ меоранд? Барои нашунамои рустаниҳо рӯшноӣ зарур аст. Онҳо навда, барг, гул ва дигар узвҳои худро ҳатман ҷониби рӯшноӣ мегардонанд. Рӯшноӣ барои рустаниҳо барои мӯътадил гузаштани фотосинтез лозим аст. рӯй ба ҷониби рӯшноӣ овардани рустаниҳоро фототропизм меноманд. Онҳоро моддаҳои махсус, яъне фитогормонҳо идора мекунанд. умедворам ки ин барнома барои шумо писанд омад ва мо бо ҳамкоронамон кӯшиш мекунем ки боз барномаҳои ҷолибтар ва шавқовартарро пешкаши шумо гардонем. хайр, то боздид.